бачаҳо ча як чида гандаи базиқ мешавам байни блогеруда гӯшти якдигар хӯрӣ рафтеста. Якдигара чашми дидан надорам. Мебина ягон хатогишаш дад мекуна, ягон хатогӣ кард, мегира видеош мекуна, дар байни мардум мебуроя, шармандаш мекуна. Бачаҳо ча ман ягон блогерро надидам ки бубуроя блогерра ай плюсаш гап зана, ай кораи хубаш гап зана. Фақат танқид кардан, пас задане ки ура пас бизана, темаш бумбура, бо ма темаи ма бубуроя, ма бо байни мардумда ширинтар шавам. Байхелӣ як каса сиёҳ кардан ҳеҷ кас ислоҳ намешава. Ин дар таи дил мехоҳӣ ки як каса ислоҳ кунӣ, байни мардумда мара видео ка шарманда накун. Мисол ман ягон видео безеб кардам, мара номерома биё дар личкам бинавӣ, зангам биза, бугӯ додарҷон ҳамин видеот хатоай, ҳамин видеот барои ҷамъият зараррасонай. Ман мефаҳмам одаму мегӯ, ман хирсан мешавам ки я акаи ман, я бародари тоҷики ман мара ислоҳ кард. Мегирим ман видеома удалид мекунам, айпаи ислоҳ шудани худам мешавам. Вақте ки мара видео кардӣ, шармандаам кардӣ дар байни мардум, бо як бора мешавам, як бора ин корома повтор кардан мегирам. Эй бародаро, бас кунен, ай бай, нахо тоҷики хича буроя видео куна, пага бо уш бубуроя иша видео куна, ай боша буга, ҳама гунаҳгора, ягон тамософ нестем, ҳамамо гунаҳгорем. Просто шегрона намекунем, кӯрина макунем. Дар нигоҳ кун, дар як ҷои зиндагӣ кардастем ки ба монанди беҳиштай. Шавай рӯза мехезем кӯча, ки ҷои бифарон мерем, як кас намега ки аиҷа бихед ауҷа бишӣ ё ауҷа бихед аиҷа бишӣ. Озод мегардем, озод зиндагӣ кардастем, ба қадри ҳамин чизо намерасем. Просто шикамон сери бад шидагия. Бигирен якдигартона видео кунен, таъриф кунен якдигарта, ай плюсҳо якдигарат гап занен, дигар давлатҳо бина бигӯянд ки ҳа тоҷикора би на самом деле якдигараш хати аҳлан, ё метавонанд пешравишон барои ҳамин зури бадай. Не хеле роҳат кунен як кас. Шумо якдигарта пас мезанӣ, дигар давлатҳо мебинанд, механданд ба ҳолтон. На ту оне ки ҳамонӣ, на ман онам ки ту донӣ. Бародаро, ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки бас кунед якдигара видео кардану пас задана. Худо ҳаматан нигаҳбон бошад бародарои ман. Зиндаву сарбаланд бошед.